салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамаи мо дар рӯи экран мешавад. мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. ина квартираи навастрокаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғонтепа, шабчароғ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи навастрокаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғонтепа, шабчароғ. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи навастрокаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, дар назди пости чимтепа. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастрокаи фурӯшӣ қарор дорад дар турсунзода, диюм микрорайон. духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 73 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 149 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода, болотарин деҳаи қаратоқ. 15 сотиқ замин, 5 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона ремонти беҳтарин дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. ва боз дар ҳавлин зиёда аз 100 ниҳоли мевадиҳанда мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода, ҷамоати навобод, деҳаи истиқлол 3 дар хона, 8 сотиқ замин. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти беҳтарин дорад ва гирди ҳавлинаш маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи гулистон. 4 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ бо савдо мешавад. оби тоза канал дар назди хона мегузарад. свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст.
ремонти хона бошад, миёна мебошад, мактаб, садик, беморхона, район дар наздикии хона мебошад. хона алишам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, деҳаи муҳоҷирон, болшавик. 8 сотиқ замин, 14 хона, ҳоҷатхона, баня дорад, фурӯхта мешавад. бо нархи 140,000 сомонӣ бо савдо мешавад. оби нӯшокӣ ба қарибӣ мешавад. свет ҳастагӣ гирди ҳавлинаш маҳкам мебошад. як дарвоза часпонда ремонт мекунед ва зиндагӣ мекунед. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. аллоҳи меҳрабон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад.